аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. иллати ҳақиқӣ. мурчае дид ки қалам бар рӯи саҳфаи коғаз мегардад ва нақшҳои зебо меофаринад. матлабро бо мурчаи дигар дар миён гузошт ва гуфт ки аҷоиб нақшҳон килк кард, ҳамчу райҳону чу савсанзор овард. мурчаи дар посух гуфт: ин нақшу навиштор дар воқеъ кори ангуштист ки он қаламро ба ҳаракат даровардааст, на феъли қалам. мурчаи савум вориди баҳс шуду гуфт: ангуштам фаръ аст, яъне чизе ки аз асл мерӯяд, ғайри аслӣ. фоили аслӣ бозуст, яъне омили аслӣ бозу аст. ин баҳс идома ёфт ва ҳамчунон мерафт боло то яке меҳтари муррон фатин будандаке гуфт ка сурат мабинед ин ҳунар, ки ба хобу марг гардад бехабар. сурат омад чун либосу чун асо, ҷуз ба ақлу ҷон наҷунбад нақшҳо. ангушту бозуву даст ҳама зоҳиранд. дар пушти ин зоҳир рӯҳу ҷонест ки ин ҷисмро ба ҳаракат дар меоварад. ва агар он рӯҳ аз ин ҷисм ҷудо шавад, бадан ҳеҷ ҳаракате наметавонад дошта бошад. ин мурча аз соири мурчаҳо донотар буд, аммо боз ҳам натавонист ба кунҳи матлаб бирасад, яъне ба ҷавҳари матлаб бирасад. зеро иллати асливу ҳақиқӣ худост ва агар таъсири илоҳӣ набошад, рӯҳу ақл ҳам аз кор хоҳад афтод. бехабар буду ки он ақлу фуод бези тақлиби худо бошад ҷамод. як замон аз вай иноят барканад, ақли зирак аблаҳиҳо мекунад. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.